аудиокитоб дар Азия Плюс. қироаткунанда Субҳон Ҷалилов. иноят Насриддин. дардҳои гирехӯрда. қисса идома. султоне аз пурсиш пушаймон радиоларо ки то ин дам мусиқии симфонӣ мешунавонид хомӯш кард. мусиқии саропо дард буд. беҳуда хомӯш кардӣ. суҳбати ту аз ин оҳанг ҳам дардноктар аст. барои ҳамин хомӯш кардам. султон даст ба гардани исмоил ҳалқа намуда хоҳиш кард. биё суҳбате дошта бошем бедарду ғам. бовар кун дигар тобу тавони дарду ғам шунидан надорам. беҳтараш ҳамон латифаҳои намакинатро ҳеҷ набошад ривоятҳои шунидаатро нақл кун ки дилам рӯшан шавад. ин хел бошад гӯш кун. ангуштонашро ҳалқа андохта зери манаҳ бурд исмоил. дар дунёи буқаламун ҳар кишвар таомули меҳмонқабулкунӣ дорад. дар кадомин кишвари ана ҳамин дунёи буқаламун намоиш додани маҳбас шарти аввали меҳмондорӣ будааст. рӯзе ба ин кишвар аз кадомин мамолики дунё меҳмоне омад ва шарти меҳмондориро риоя намуда ӯро ба тамошои маҳбасхонаҳо бурданд. рӯзи аввал меҳмонро ба маҳбасе оварданд ки 2 бандӣ дошту 100 посбон. ҳайрати меҳмонро пай бурданду шарҳ доданд. бандиҳо мардуми қавқозанд ва аз дасти эшон ҳар кор меояд. рӯзи дигар ӯро ба маҳбасе бурданд ки 100 маҳбус дошту 1 посбон. ба меҳмон фаҳмонданд маҳбусон халқи шимоланд. ҳар рӯз барояшон 1 бутул шароб бошад кифоя. парвои фирору озодӣ надоранд. ва ниҳоят рӯзи саввум меҳмонро ба маҳбасе оварданд ки 100 маҳбус дошту посбон не. ба суоли меҳмони ҳайратзада чунин посух доданд: маҳбусони ин маҳбас тоҷиконанд. ҳоҷат ба посбон нест. ҳамин ки нафаре ба умеди раҳоӣ ба девори маҳбас часпид, дигаре аз пояш дошта мегӯяд: о, ту меравӣ, ман инҷо мемонам. ривояти таҳқиромезе бофтӣ, эрод гирифт султон. ба қавли рафиқон гузарондӣ. ин ривоятро ман набофтам. дар кадом як маърака аз нафаре шунидам ки мисли ман аз ноаҳлии миллат дар дил ҷароҳат андар ҷароҳат дорад. гуфт исмоил бо оҳанги маҳзун. аслан ин ривоят таҳқир нест, тақдир аст. ба назарам мо аз азал чунин тақдир доштем. ин қадар воҳима кардӣ? агар аз азал чунин тақдир медоштем, исмоили сомонӣ дар давлатдорӣ роиҷ будани девондориро эҷод мекард. буд давраҳое ки аҳли оламро омӯзондем, аммо худ оқибати кор бебаҳра мондем. исмоил инро гуфта муддате хомӯш монд ва дид ки султон низ хомӯш аст. афзуд: миллат низ як ҷузъи табиат аст. мисли инсон тавлиду камол ва завол дорад. аҳди сомониён камолоти миллатро модар буд ва ба назарам фарзандонро худи ҳамин модар кушт. худо донад дигар ҳушёру доно шудани ин қавми парешонро. андешаи исмоилро қувват дод султон. исмоил ин лаҳза чизеро ёд оварда ба султон назари суол духт. ана ту солҳои сол роҳбар будӣ. роҳбари саҳл не, директори совхоз, раиси ҳукумати ноҳия, котиби аввали ҳизб ва боз бигӯ ягон бор шунидӣ ки нафаре аз зердастонат ё корафтадагони даргоҳат худро тоҷикистонӣ гуфта бошанд? чӣ хел тоҷикистонӣ? ба пурсиши исмоил сарфам нарафт султон. ҳам ту оддӣ, яъне бо ифтихор, истисно аз он ки аз кадом маҳаллу миллат аст, худро тоҷикистонӣ гӯяд. не, мо бадбахтона чунин ифтихорро надоштем ва соҳиб шуданамон низ дар гумон. мо хуҷандиву зарафшонӣ ё кулобиву бадахшонӣ, харчӣ. гумонат бо ман тоҷикистонӣ гуфтан тоҷикистон обод мешавад? чаро не? охир дар эрону амрико истисно аз кадом миллату қавм будан ҳамагон бо ифтихор худро эрониву амрикоӣ мегӯянд ку? чаро мо ифтихор надошта бошем? агар ба ҷои маҳалбозӣ ҳар нафари мо ифтихори тоҷикистонӣ медошту, ту бар ин фарзандони кишвар сармояашонро ба ҷои бонкҳои хориҷӣ дар бонкҳои кишвар мемонданд, тоҷикистон обод мешуд. ки ин коро кардааст ки дар тақлидаш ман чунин девонагӣ кунам? истеҳзоомез хандид султон. дуруст мегӯӣ, алҳол ин хел шахс нест. ту ҳам девона нестӣ. ва исмоил оҳ кашида афзуд: аблаҳу девона моем. ҳама чизро таҳаммул мекунем. бо умед ба мардум чизе фаҳмонданӣ мешавем, ҳарчанд касе чизе фаҳмидан намехоҳад. ғам нахӯр, шояд рӯзе мефаҳманду ба қавли ту ба ҳама гуноҳҳои содир кардаву нокардаашон тавба мекунанд. аҷаб не, лекин он рӯз болои қабри мо сабза як ваҷаб аст. исмоил инро гуфта ба қадаҳҳои холӣ як
ҷуръаи коньяк рехт ва ҳини ин амал назараш ба китоби рӯи миз афтод ва онро ба даст гирифт. вақте имрӯз ту бо корчалонҳои олмон банд будӣ, ин китобро аз ҷивон пайдо карда хеле варақ задам. албатта чангашро ҳам афшондагистӣ, ҳазл намуд Султон. Не, чанге надошт, гуфт Исмоил ва бо ин киноя афзуд. чӣ тавр ашёи ин манзил чанг мегирад, дар ҳоле ки хизматгор рӯзе 2 маҳал ҳама ҷоро бо забон мелесад? фаросататро садқа, китоб ашё не маърифат аст. дар навбати худ бо киноя ниш зад Исмоилро Султон. гӯш кун, дар ҳамин махзани маърифат чӣ нигоштаанд? бепарво ҷавоб дод Исмоил ва бо садои пасту ҳазин хонд: пас аз мо одаме мехезад аз олам, ки дасташро ба рӯи шонаи хуршед хоҳад бурд. ба мо аҷдодҳои содааш ҳам фахр хоҳад кард ва ҳам афсӯс хоҳад хӯрд, ки мо ҳам чанд дар дунё гаҳе пайғамбарӣ кардем, барои худ паяфкандем ҳайкалҳову минбарҳо ва дар ҳукми худое зиндагӣ кардем. ва гоҳе мо ба ин дунё сабақ додем, сареро то панаҳ кардем, сар додем. гаҳе дар пушти минбарҳо, гаҳе дар пушти сангарҳо. пас аз мо одаме мехезад аз олам, ки сар бар осмон соида, по бар каҳкашон мемонад он одам. хайр чӣ? гапро бо ҳазл бурданӣ шуд Султон. шеъри олиҷаноб борҳо хондааму шунидам. гуфтам ку бузургони мо фақат панд гуфтаанду ҳавас карданд. ҳаваси ишқи пок, ҳаваси зиндагии беолоиш, ҳаваси оламу одами дигар ва боз 101 орзуву ҳаваси дигар. исмоил сигор дуд дода бо ҳасрати бештаре афзуд: шамсиддини шоҳин низ ба назарам баъди ҳавасҳои бисёр ба тақдир тан доду гуфт: ҷое равам ки гардун болои сар набошад, аммо чӣ метавон кард ҷои дигар набошад? дар воқеъ ҳар ҷое рави чархи гардун тақдирсозу ташвиши зиндагӣ домангират аст. гуфт Султон аз байти шунидааш маънӣ бардошта ва гӯё даромади гап пурсид: ҳамин шоҳин кулобӣ буд ё? Не, ману ту кулобиву хуҷандием, вай тоҷик буд. аз асабоният овоз ларзид Исмоилро. ой файласуф, чаро оташин мешавӣ? маҳалгароиро ман эҷод накардам. агар донистан хоҳӣ, ин иқдом аз ҷониби шумо аҳли адабу санъат сар зад. ҳар кадом таърифу тавсифро аз деҳаву маҳалли худ сар карда, аз сангаш лал, аз хасу хошокаш гул бофтеду сохтед. барои осеб надидани якду чинораш ба сохтмони бузургтарин иншоот монеъ шудед ва имрӯз ҳама хашму ғазабро ба сари ман мерезӣ? ту рафиқ, собиқ котиб байни муҳаббати ватан ва дарди маҳалгароӣ андаке фарқ гузор. нарм фаҳмонд Исмоил. барои ҳар фарде ки худро инсон меҳисобад, ватан аз ҳамон гаҳворае ки шумо коммунистон ҳазар доштед оғоз меёбад. хасу хошоки деҳаро аз гулу райҳон, кулбаи бобоиро аз тахти сулаймон хуштар. гуфтан маҳалгароӣ не ватандорист. муҳаббат ба модари сарсахти тоҷику садоқат ба он кишвари қашшоқ аст. шояд, лекин ин гапро мунаққидони шинохта аз тариқи радиову телевизион, рӯзномаҳо гуфтанд ва ҳатто мисолҳо оварда собит карданӣ шуданд, ки медонӣ ҳамин мунаққидони адабиёт кистанд. сухани Султонро бурида пурсид Исмоил. ҳама олимони варзидаву шинохта? бале, олимони шинохта ва шоиру нависанда. агар таваҷҷӯҳ карда бошӣ, аксарияти онҳо дар ибтидои фаъолият дар назм ё насрнависӣ кӯшиш ба харҷ доданд. диданд, ки муроди ҳосил нашуд, пардохтанд ба мунаққидӣ. худашон навишта натавонистанд, лекин ба хурду бузурги адабиёт ин хел ё он хел навиштанро маслиҳат медиҳанд. роҳу равиши гуфтор меомӯзанд. ва боз кам дар кам дидам, ки эшон дар ақидаашон устувор бошанд. ёд дорӣ ҳамон соле ки кумитаи марказӣ дар атрофи як асари машҳур воҳима андохт. аввалин шахсе ки нависандаро маҳкум кард мунаққид буд. ҳолон ки ҳамин мунаққид 2-3 ҳафта пештар ин асари нависандаро ба ҷоизаи давлатӣ сазовор дониста буд. Султон ёд дорад он моҷароро. котиби аввали ҳизби коммунисти ноҳияи Басванд буд. ҳамон рӯз телпак дастёрҳои кумитаи марказӣ то ба дафтари кориаш ҳозир гардидан сабр накарда, саҳари солиҳон ба хонааш сим зада амри калонро расонданд. ҳатман аз тамоми мағозаҳо он рамани хилофи идеологиро ҷамъ оварда оташ занед. табиати одами зод аҷиб аст. ҳар чизеро барояш манъ кунанд, ҳатман бо ҳар роҳу восита пайдо намуда
агар чизи диданӣ бошад мебинад ва агар хӯрданӣ бошад мечашад. шояд ҳамин хислати меросӣ буд, ки қабл аз оташ задани он султон яктоашро номаълума как дар ғаладони мизаш пинҳон кард ва бо вуҷуди аз субҳ то шом бо ташвиши пахтаву чорвои ноҳия банд будан фурсат ёфта хонд. ва то имрӯз дарк карда наметавонад, ки раман чӣ хилофе дошт ба идеология. аҷаб не идеологияи мансабдорони боло идеологияи дигар буду ӯ сарфаҳм нарафт. ба ҳар ҳол он идеология чӣ идеологие набошад, асари олиҷаноб аз дарду қисмати як инсони комил буд. ин ҳама балои маҳалгароӣ, тафриқаандозӣ, фаҳмидаву нафаҳмида ба ҳар чиз хӯрдагирӣ кардан баъдтар аз бебақоии корҳои идеологияи ҳақиқӣ сар зад. ва пас аз солҳои сол аз саргузаштани чандин ваҷаб об, султон ҳамон рӯзгори ҳамон тоифа одамонро ёд оварда тахминашро иброз намуд. аҷаб не маҳалгароӣ ҷурми ашхоси дурӯяву хушомадгӯ буд. солҳои ҷавонии мо ҷамъият аз ин бало хабар надошт. не дошт. ба андешаи султон розӣ нашуд исмоил. нишонаҳои аввалинаш зуҳур мекард. ту бар ин раису котибҳо ҳар корафтодаро ба ҷои салом алек ту куҷоӣ гӯён мепурсиданд. ҳатто устодони донишгоҳ ини суҳбату имтиҳон чунин пурсиш мекарданд ва аслан ин пурсиш ягон ҷои хилофи одобу қонун надошт. гӯё ҳам ту даромади гап кафшери сухан буд, аммо иллат буд ва оқибат ин иллат дарди бедармони миллат шуд. сомиёни азиз, шумо пораеро аз қиссаи нависанда ва драматург Иноят Насриддин «Дардҳои гиреҳхӯрда» шунидед. идома дар гуфтори дигар садо медиҳад. аудиокитоб дар Азия Плюс. қироаткунанда Субҳон Ҷалилов.